салом алейкум бинандагони азиз. имрӯз мо кор меравем самошел ва соати 6 бояд дар самошел шудам дар кор. айни ҳол соат 5:30 аст ва вақте ки мо самошел рафтем ва ба кор ҷалб шудем ва кор рафтем, аз раванди кор, рафти кор барои шумо маълумот хоҳем дод. айни ҳол мо бояд 3 километр бештар ана то самошел ана равем. ба ҳамин хотир мо барои худамон велосипед харидем, то ки ба кор дар вақташ рафта расем. хуб, ва агар маълумотҳои дигар бо дар мавриди кор, дар мавриди дигар раванди кор ва дигар масоиле ки мешавад, барои шумо маълумот хоҳем дод. намо расидем да самошел расидем. насиб боша хай мебуроем аз пай кор мешем. кормон гуфтагиян хай бинем кани чӣ гап мешавад, бо дар бораш барои шумо хай маълумот медиҳем. хеле ки гуфта будем дар бораи арбат шумо пурсидем ки дар бораи марди корбозор ё арбат ё самошел хуб навори комил накардид ва имрӯз фурсат даст дод ки мо ба арбайт равем ва тариқи арбайт ба кор ҷалб карда шавем. имрӯз мо тариқи арбайт хуб ба кор ҷалб карда шудем ва ба ҳамин хел ҷо мо овардам. аз хеле ки аз навор маълум аст, ба кандани канал машғул ҳастам ва мо дар ин ҷо омадем ки кор кунем. хуб, дар бораи маблағ ба мо гуфтанд ки 100,000 ё ин ки хеле ки мардуми инҷо 100 сом ё 100 сомонии тоҷикон мегӯянд мегирем. хуб, агар бега маблағро гирифтем нақд, дар ин бора ҳам навор мекунем ва ба шумо мегӯем. хуб, дар давоми рӯз агар то бегоҳ чӣ корҳоро анҷом медиҳем ва ба мо хӯроки нисфрӯзӣ чӣ медиҳанд намедиҳанд, дар ин маврид навори муфассал боз мегирем ва манзури шумо мегардонем. ай кори мо ҳамин аст. дар лои чал имрӯз кор кардем, кор карда истодаем ва барои канал кандан экскаватор низ кор карда истодааст. мо аз самошел аз кор омадем, ҷамъбаст кардем корро, лекин барвақттар корро ҷамъбаст кардем. соати 4 дар хари самошел шудем ва музди маоши имрӯзаамонро гирифтем. ҳамагӣ хуб 115,000 вон мешавад ки ба маблағи сомонӣ агар гардонем 900 сомонӣ мешавад. ва айни ҳол яке аз рафиқонамонро нигоҳ дорем ки дар дигар ҷо кор мекунад, ҳози саҷан ки маънои бос ё ин ки хуҷайнро дорад ба забони курёӣ ё ин ки каресӣ. гуфт берун баромад ва гуфт чанд лаҳза пас бармегардад то омадани рафиқи мо.
дар мавриди худи арбайт чӣ маънӣ дорад, таърихи пайдоиши арбайт, хуб чӣ гуна кормандонро ҷалб мекунанд ба кор ва чӣ маъно дорад низоми худи арбайт дар худи Кореяи Ҷанубӣ чӣ гуна аст ва дар як шаҳр ё ин ки дар як ноҳия чӣ қадар арбайт ё самушел ҳаст. дар ин бора маълумоти муфассалро дар оянда бароятон медиҳам. лекин дар охир ҳамиро гуфтанӣ ҳастам ки дар арбайт метавонад коргаронро ба ҳар корҳои гуногун ҷалб кунанд. метавонанд ба завод баранд, ба хуб сари замин, яъне ба корҳои кишоварзӣ ҷалб кунанд, метавонанд ба корҳои сохтмонӣ, метавонанд ба корҳои устогӣ ва ғайра ва ғайра ҷалб кунанд. дар ин ҷо хуб маҳдудият нест, вобаста ба кор ба ошпазхонаҳо ҳатто мебаранд ва инчунин соати корӣ дар худи арбайт маҳдуд нест ва маблағ маҳдуд нест. метавонад ки масалан як нафар 115 000 гирад, нафари дигар 150 000 гирад, нафари дигар 160 000 гирад, вобаста ба худи корфармо ва коргар аст. дар мавриди чанд фоиз худи саҷано ё ин ки самушел ё арбайт аз коргар мегирад, ин маълум нест. дар баъзе сарчашмаҳо 1% гуфта мегӯянд, дар баъзе сарчашмаҳои дигар 10%. ин албатта вобаста ба виҷдони худи ҳамон корфармо аст ва ягон кас намедонад ки корфармо ё ин ки саҷан ё ин ки арбайт чанд фоиз аз ҳаққи музди коргар мегирад. хуб бинандагони азиз, ин буд маълумоти мухтасар дар бораи арбайт, дар бораи як рӯзи кори мо ва дар бораи маоши гирифтагиамон ва дар бораи таоми нисфирӯзӣ ё ин ки абед мо фаромӯш кардем ки барои шумо гӯем. албатта таомҳо ба ҳар вобаста ба худи корфармо ҳаст ки шуморо ба куҷо кор мебаранд ва ба шумо чӣ гуна таом, ҳамон нафаре ки шуморо кор мебарад ба чӣ гуна таом шуморо таъмин мекунад. лекин дар як рӯзе ки мо дар арбайт кор кардем, хуб таоми хуб ва болаззат ба мо доданд. ҳатто интихоби таом ҳам зиёд буд. то аз 40 боло номгӯи таомҳо буданд, аз сабзавот сар карда то хӯришҳои мевагӣ, то таомҳо аз тухми мурғ, аз тухми бедона ва ғайра ва ғайраҳо, ҳатто аз компоту обмеваву дигару дигар низ буд ки мо дар ин ҷо порчае аз онро низ бароятон гузоштем. падруд бинандаи азиз, то наворҳои оянда.